имрӯз 12567 рӯзи ҳаёти ман аст. баъзан фикр мекунам, ки ҳар рӯз метавонад рӯзи охирини ман бошад. аммо ман барои оянда нақшаҳои зиёде дорам. ва фикр кардан даҳшатовар аст, ки ӯ метавонад ҷони маро бигирад, чунон ки ӯ миллионҳо ҷони дигар одамонро гирифтааст. Oh my God, bro! оё ӯ метавонад моро шикаста ва аз ҳамон лаҳза ҳаёти моро идора кунад? аммо шояд мо одамон ягона шахсоне ҳастем, ки ӯро боздошта метавонем. ва имрӯз дар дасти мо ғайр аз ҳаёти худамон, ҳаёти миллиардҳо одамони дигар низ мебошад. мо аз ҳодисаҳои нофаҳмо ва ба назар новобаста азоб мекашем. Turbulence is increasing. аммо он чизе ки ман бояд ба шумо минбаъд бигӯям, аслан он чизест, ки ман ба он омодагӣ дида набудам. дар ҳама платформаҳо ва вебсайти creativesociety.com тамошо кунед. шумо метавонед форумро бидуни сензура дар канали ҷамъияти созанда дар Rumble тамошо кунед.